Ҳаммада салом алейкум. Ман айкор омадам. Қуртов форидак. Ман гуфтам қуртов мекунам. Ана чӣ кардам? фатир заказ кардам. И чакай тоҷикӣ. Бовар мекунед? Чакай тоҷикӣ да. Якта зани тоҷик дар ҳамин Лос-Анҷелес чака мекуна, фатир мекуна. Ман уже якта фатирча заранӣ тайёр карда мондам барои қуртовам. На нигоҳ кунед, чӣ фатирои хушрӯ мекунам. Ман номероша ҳамин видеода мемонам. Обязательно занг бизанен, заказ кунен. Бамаза ҳай, гарини бамаза, хрустящая. Ман чӣ нағз мебинам бо хрустящира. Беҳад бамаза. Ка мо қуртов мекунем. Қуртов. Ман чӣ мада қуртов форидак. Нехи чакара ол кардем. Баъд ман заранӣ бо гӯштам тайёр кардам. Гӯшт бирён кардам барои болош. Тарди чакада тира мерӯзем. Тираки андохтем. Салат мемонем. Гиридор шуда салатик. Баъд гӯштора мемонем. Дар ҳамин Лос-Анҷелес як қуртов хонаи олим бикушам чун. Баъд охиронда ҳамин зағир мекунем. Қуртови марам тайёр шуд. Хуб, раматикал напай сайёра барои фатирои бамаза. Касите ки дар кор боша, заказ кунен. Чақадар қуртов хушрӯя мезанем.